Рӯз ба хайр, бинандагони азиз! Сархати хабарҳост, манзуратон аз студияи марказии Радиои Озодӣ. Дар 10 дақиқаи баъдӣ ин хабарҳоро дорем: нархи маводи ғизоӣ дар бозорҳои Тоҷикистон аз 2 то беш аз 60% боло рафтааст. Наздикони як зодаи дигари Бадахшон иддао доранд, ки ӯ ба Тоҷикистон рабуда шудааст. Баъд аз як рӯз сӯхтор дар анбори фурӯшгоҳи интернетӣ Озон хомӯш карда шуд ва сел дар Лахш заминҳои мардуму роҳи деҳаро хароб кард. Бар асари обхезӣ дар деҳаи Пилдони болои ноҳияи Лахш, собиқ Ҷиргатол, сокинон зиён дидаанд. Ҳодиса шаби дуюм ба сеюми август рух додааст. Ба гуфтаи сокинони деҳ, сел қисман масҷиди деҳа, чанд хоҷагии ёрирасони сокинон ва роҳ ба деҳаро хароб кардааст. Чорпои сокинон низ талаф ёфтааст. Бино ба иттилои Кумитаи ҳолатҳои фавқулода, дар пайи борони кӯтоҳмуддат ва сел заминҳои наздиҳавлигии сокинони деҳа ва 300 метр роҳ хароб шудааст. Дар наворе, ки сокинон ба Радиои Озодӣ фиристодаанд, дида мешавад, сел бо худ ашёи рӯзгор ва чорпоёнро мебарад. Масъулин аз эҳтимоли обхезӣ дар рӯзҳои аз 4 то 8 август дар пайи обшавии пиряхҳо дар минтақаҳои кӯҳии кишвар ҳушдор медиҳанд. Гармои шадид тобистони имсол боиси омадани сели харобиовар дар чанд минтақа шуд. Ҳоло, ба иттилои Маркази обу ҳавосанҷӣ, ҳарорати ҳаво дар Тоҷикистон аз 33 то 35-38 дараҷа гарм аст. Вазорати ҳолатҳои изтирории Русия гузориш медиҳад, ки субҳи 4 август сӯхтор дар анбори фурӯшгоҳи интернетии Озон комилан хомӯш карда шуд. Бинои ин фурӯшгоҳ як рӯз пеш оташ гирифта буд. Бар асари ин ҳодиса як нафар кушта ва камаш 13 каси дигар ҷароҳат бардоштаанд. Ҳангоми сӯхтор боми бино, ки ба се майдони футбол баробар буд, фурӯ рехтааст. Мансабдорони Вазорати ҳолатҳои фавқулодаи Русия ба хабаргузории РИА Новости гуфтаанд, ки эҳтимол бино қасдан оташ зада шудааст. Тафтиши ин ҳодиса шурӯъ шудааст. Тахмин меравад, ки зиён аз сӯхтор ба 10 миллион рубл, муодили 163 ҳазор доллар, баробар аст. Шуморе аз муҳоҷирони корӣ аз Осиёи Марказӣ дар анбори бузурги бозори Озон, ки сӯхтор сар зад, кор мекунанд. Украина гуфт, ки баробар ба идомаи ҳамла ба чандин минтақаи ин кишвар, Москав ҳоло шаҳри Кривой Рог, зодгоҳи Владимир Зеленский, президенти Украинаро ҳадаф қарор додааст. Раҳбари минтақаи шарқии Донецк Павла Кириленко дар Телеграм-канал гуфт, ки дар 24 соати гузашта аз оташи Русия дар шаҳрҳои Бахмут, Мариинка ва Шевченко се нафар куштаву панҷ нафар маҷрӯҳ шудаанд. Дмитро Живитский, волии Суми, ки дар сарҳади Русия ҷойгир аст, гуфт, ки рӯзи 3 август ба ин шаҳрҳо аз ҷониби Русия 55 мушак партоб шуд. Ба гуфтаи Живитский, ҳашт мушак ба манзилҳои истиқоматии маҳаллаи Краснопилска асобат кард. Рӯзи 4 август Ситоди кулли қувваҳои мусаллаҳи Украина хабар дод, ки Русия акнун ҳамлаҳо ба самти шаҳри Кривой Рогро ба роҳ мемонад. Ин шаҳри саноатӣ, ки дар он Зеленский бузург шудааст, дар 50 километрии марзҳои ҷанубии хатти ҷанг ҷойгир мебошад. Дар иттилоияи Вазорати дифои Бритониё гуфта шуд, ки украиниҳо ҳам мушакандозӣ ба қароргоҳҳои низомиён, анборҳову дигар маконҳои низомии русҳоро идома медиҳанд. Бино ба иттилои Оҷонсии омори Тоҷикистон, нархи маҳсулоти озуқа дар кишвар давоми 6 моҳи соли ҷорӣ 7% зиёд шудааст. Гулнора Ҳасанзода, раиси оҷонсӣ, имрӯз зимни як нишасти хабарӣ гуфт, чунин арзёбӣ дар пайи санҷиш дар 450 бозору фурӯшгоҳҳои минтақаҳои кишвар ба даст омадааст. Дар рӯйхати онҳо беш аз 100 номгӯи маҳсулоти озуқа, аз ҷумла маводи ниёзи аввал, зикр шудааст. Раиси Оҷонсии омор ба пурсиши ба такрори хабарнигорон посух надод, ки сабади истеъмолии хонаводаҳо чӣ қадар аст. Дар ҳамин ҳол, бино ба гузориши Барномаи озуқавории Созмони Милали Муттаҳид дар бораи вазъи бозори Тоҷикистон дар як ҳафтаи ахир, дар кишвар нархи баъзе аз маводи ғизоӣ аз 2 то 67% боло рафтааст. Аз ҷумла шакар 2%, шир 3, тухм 2 ва пиёз 13 дарсаду сабзӣ беш аз 60% гарон шудааст. Арзиши орд, картошка, сабзӣ ва карам дар бархе аз бозорҳо дар як ҳафтаи ахир боло ва дар бархеи дигар баръакс поин рафтааст. Нархи орд дар бозори Истарафшан ин ҳафта 6% зиёд шудааст. Дар маҷмӯъ, дар як моҳи ахир нархи бисёре аз маҳсулот дар бозорҳо баланд боқӣ монд. Дар ин муддат нархи пиёз 71% боло рафтааст. Пиёз дар Душанбе аз 5 то 9 сомонӣ фурӯхта мешавад. Дар бархе аз бозорҳо нархи орду равған, гӯшти мурғ ва карам аз 1 то 9% Арзон шудааст. Дар бораи нарху наво ва сабабҳои болоравии он ҳамкорони мо имрӯз дар барномаи Ахбори Озодӣ гузориш доранд. Зимнан, гузориши дигари ҳамкорони моро дар бораи манъи содироти пиёз метавонед дар Ютюби Озодӣ пайдову тамошо кунед. Наздикони як зодаи вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон, ки дар Русия пас аз боздошт нопадид шуд, иддао доранд, ки мақомот ӯро ба Тоҷикистон бурдаанд. Руслан Пулотбеков, сокини ноҳияи Роштқалъа, ки дар Русия дар муҳоҷирати меҳнатӣ буд, охири моҳи июл барои нақзи қоидаҳои муҳоҷират боздошт шуд. Наздиконаш гуфтанд, ӯро аз рӯзи 29 июл дигар дар боздоштгоҳи Москав пайдо накарданд. Онҳо бар ин боваранд, ки Руслан Пулотбековро ҳамроҳ бо Ораз ва Рамзӣ Вазирбековҳо ба Тоҷикистон бурдаанд. Пайвандони Руслан Пулотбеков мегӯянд, ӯ наздиктарин дӯсти Амриддин Аловатшоев буд ва барои ҳамин таъқиб мешуд. Амриддин Аловатшоев, чеҳраи шинохта дар миёни ҷавонони Бадахшон, моҳи апрел ба 18 соли зиндон маҳкум шуд. Мақомот ҳанӯз дар бораи дӯсти Аловатшоев маълумоте надодаанд. Пойгоҳи Памир Дейли Ньюз, ки хабарҳои Бадахшонро пайгирӣ мекунад, хабар дод, ки дар нимсоли ахир дасти кам панҷ зодаи Бадахшон аз Русия ба Тоҷикистон рабуда шудаанд. Ва ҳоло як маълумоти кӯтоҳ дар бораи қурби асъор. Имрӯз, 4 август, Бонки миллии Тоҷикистон 1000 рубли русиро 164 сомониву 60 дирам муайян кардааст. Дар Бонки миллӣ қурби 1 доллари амрикоӣ 10 сомониву 26 дирам ва 1 евроро 10 сомониву 45 дирам таъин кардаанд. Ин маълумот дар бораи қурби расмии асъори хориҷӣ аст. Дар бонкҳои тиҷоратӣ мумкин аст қурби рублу доллар ва евро каме фарқ кунад. Сипос аз шумо, бинандаҳои азиз, барои ҳамроҳӣ. Хабару гузоришҳои дигарро дар сомонаҳои Озодӣ ва нашри нави барномаи Ахбори Озодӣ бубинед. Барнома 3 соат пас нашр мешавад ва мо шуморо интизор хоҳем буд.